650 сум 1630 сомон барои шумо овардан додам. Баъди навора дидан, на? Худо баракат ҳама зиёд кунад. Худо дасти кама набина. Ана дар ҳаққи анаму бародаро, анаму апа хоҳаро дуо мекунӣ, ки ин қад дастгирӣ кардана, бо иншаалло худа чизаи бамаза бамаза меоран, очаҷонаш нигоҳ мекунад. Метавонанд нафарони шак шубҳа доранд, биян бинан ҳақиқат, ки карта дар куҷои истодагия, дар дасти ки истодагия. Хонада хонда мешава, кам-кам. Аслан дар ҳамон комментариям бисёр шахсиятҳо нависта буданд, ки хондан дар кор, қасидаш бихонен, дигар дигар. Раҳим Продакшн. Салом, дуруди бепоён. Ина доруҳои гиёҳии мағозаи Зиёратшо чун ҳарвақта дар хизмати шумост, бародарои аҳли ислом. Ҳар он нафаре, ки дар Россия, шаҳри Москва ё ин ки Питер мебошад, марҳамат кунад ба дукони Зиёратшо. Ина бародар мо истироҳат кардааст ай мулки Фархор, Тоҷикистони азиз. Чиҳо доред инҷо? Алҳамдулиллоҳ, ака, дигар ҷои таъриф нест. Ҳар он касе ки простатит, хунукӣ, тамоми ҷош дар мекунад, биянем 15-20 минути лучка ку ҷавоби ҳамаша мега. Айнан айни истироҳат омесай, рӯ ба хунукиё беҳтарин мешавад. Ба ҳама тавсия метавон, ки биед, бародаро, дар умри дурӯза каме ҳам бошад истироҳат кунед. Бале, ин дукони мо яке аз гӯшаҳои ватан ҳастад. Ҳар ӯ ҳамватане, ки мебиёяд, ҷону ҷигари мо ҳастад, балки килет не, меҳмонҷони мо ҳастад. Мағозаи Зиёратшо чун ҳарвақта дар хизмати шумост, бародарои аҳли ислом. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Худо ёру мададгор. Ассалому алайкум, дӯстон ва ҳаводорони сомонаи Раҳим Продакшн. Дӯстони азиз, умедвор ҳастам, тансиҳату хонаобод ҳастен. Имрӯз мо қарор дорем дар хонаи хоҳари азиз, модари азизе, ки авҳоли ёра шумо дар Баленса дида будем, дар чӣ ҳол буд. Ҳатто забоншон намепечид барои сухан гуфтан, чунки дар як ҳолате буд, ки ба ягон чиз омода набуданд ва намехостанд омода шаванд. Фақат чӣ буд? Эҳтиёҷ ба пул доштанд, ки ҷони фарзанди ягонашонро наҷот битанд. Чӣ хел ки дар навор мо гуфтем, ки падари хоҳари азиз ба наздикӣ гузаштагиай, хоҳар худаш пеш ай той. Ҳозир ҳақиқати ҳола ҳаматон мефаҳмед. Дар уҷо мо нафаҳмидем, натонистем гуфта, ки ба чӣ касал дучор шид, ай кадом ҳолат шид. Ҳамаи дар як ҳолате шид, ки дар парешонӣ дар уҷои қадар беморо хоб буд, ягон чиз дар сар мо наёмад. Имрӯз дар барнома иншаалло пурра маълумот мета бародари анами хоҳарчаи азиз, модари анами. Иншаалло бо сабр тамошо мекунем. Ба хотири Аллоҳ дар навор лайк мемонем, комментария менависем, ки беҳтару хубтар. Имрӯз мо хушҳол ҳастем, ки дар чеҳраи хоҳари азиз хирсандиро мебинем, хушбахтиро мебинем, хандара. Алҳамдулиллоҳ мегӯем, ки ай пешинам хеле хубтару беҳтар шид. Салому алайкум, модарҷон. Алайкум басалом. Чӣ хел ай саломатиётон, модарҷон? Ягон беҳбудӣ ҳастай баъди хоҳарчаро бароварда? Ҳаста, иншаалло, результат? Камтараки беҳбудиш. Аз балинса чӣ гуфтан, шуморо ҷавоб доданд? Аз балинса гуфтан, ки бар касалта холи ку иҷара гуфтанд. И 6 моҳ гуфтан, ҳами хела 6 моҳ мо ира ман карда местем дар иҷа. Ман гуфтам, касала ман ина чӣ мебарам? Гуфтам, мошин таё биё, баъд касалта. Яъне и касали шумо ба як рӯз ду рӯз тавобат нашаванда, барои ҳамин қадар 6 моҳ дар баленса истодан, ҳар рӯз расходу палатапуливу дигар дигар, и ҳамаам расходай. Ҳозир дар хона нигоҳбинаш бар дӯши киай? Дар дӯши ман, ман худам дар пеш. Аз пешина ягон тағйирот ҳаста дар хоҳари азиз? Камтарак, камтарак тағйирот, ине ки даст пош кор намекунам. То ҷое ки мандам хай вай кардам. Ҳатто беруну дуруншам ҳозир дар ҳамин хона? Дар ҳамин хона, она гаршокшам иҷа, ҳаминҷа мебарорам, вайша мегирам, гуфти гапо мевай тоза мекунам. Ҳамашон шумо худтон, модарҷон? Ман худам мекунам. Ҳозир гап зада метавонад? Чӣ хеле ки мо дар уҷа будем, гуфтен, ҳатто забонаш намепеча. Ҳозир забонаш камтарак вай шудаги, ҳуй додаги, хонондемша. Хондан иншаалло ки фоида кардан. Метавонем як бор ҳамроҳш суҳбат кунам? Исмшон чӣ буд, номшон? Файзигул. Апай Файзигул, салом алейкум. Сози, хубӣ? Саломатиёт беҳтар чӣ? Ана дар ҳаққи анаму бародаро, анаму апа хоҳаро дуо мекунӣ, ки ин қад дастгирӣ кардана, бо иншаалло худа чизаи бамаза бамаза меоран, очаҷонаш нигоҳ мекунад. Э, молодец, молодец. Иншаалло соз мешавад, тӯи тамошота мебинем. Омин, омин. Аноден, дӯстони азиз, беҳтарин. Умед дорем, иншаалло, умед дорем. Оиди ҷамъ кардани маблағ дар ному насаби оилаи бародари азиз, имрӯз ҳозир мо мегӯем, дар зубор чӣ қадар ҷамъ шудагай. Ҳозираша мо гуфта метавонем, ки зубор закрыт. Дӯстони азиз, ҳозир гап мезанем дар ҳамиҷа, ки карта дар ному насаби кӣ буд ҳақиқати ҳол? Дар ному фамилияи занам. Дар ному фамилияи заната. Ҷое ки мо дар навор сабт кардем дар больница, ҳатто шумо фамилияи занатонро надонистен аз ҳисоби хавотирпарешонӣ ва аз ҳисоби хоҳари азиз. Бисёр шахсиятҳо гуфтанд, картаи фалона, ай Раҳима, айяй. Ҳақиқатан ҳамин чиз карта аз оилаи худтон буд, ҳамин маблағҳое ҳастай, шумо худтон дар пакет овардем, ки ҳозир мо дар зубор нишон метаҳем, ки чӣ қадар маблағ ҷамъ шудагӣ буд. Ҷое ки мо гуфтем, шумо гуфтем, ки дар карта 22 000 сомон ҳозир наличный дар иҷа дорем гирифтагӣ, правильно? 500 сомон дига дар карта, чӣ хеле ки ҳамроҳи оилатон ҳозир мо суҳбат кардем, 500 сомон дар баланси картатон ҳастай, 2000 дигар дар больница расход карда будем. Вақте ки ман аз Фархор ҳамроҳи шумо тамос гирифта будем, гуфтам, ай карта ягон снимать карда будем, гуфтем, ки 2000 сомон снимать кардагӣ будем. Ҳамин чиз ҳақиқат дорад ва то ҳол метавонанд нафарони шак шубҳа доранд, биян, бинанд ҳақиқат, ки карта дар куҷо истодагия, дар дасти ки истодагия. Дӯстони азиз, баъди навори кардаи мо як чиза мо бениҳоят хирсанд шудем. Айни ҳол мо ҳузур дорем дар Шайнаки Чанора, дар бозори Балха, поён шай. Бисёр шахсиятҳо медонанд инҷода. Аз номи масҷиди анами Шайнаки Чанор сипосгузор ҳастем ба анамун нафар, анамун нафароне, ки мутасаддӣ дар анами масҷид ҳастанд, анами минтақае, ки дар анами масҷид бародарову апаву хоро, ҳар нафаре, ки кӯмак кардаган аз ҳисоби анами масҷид ба бародари азизи мо 1650 сум, 1630 сомон барои шумо овардан додан баъди навора дидан, баъди навора тамошо кардан. И аз ҷониби анамои хос аз барои Аллоҳ овардаган. Мо сипоси худро шахсан ба анами масҷид, ба анами мутасаддиён анами масҷид мерасонем, ки як дастгирӣ хуб кардан барои хоҳари азиз. И авҳоли хоҳара як тоқамоне аллакай ҳамин маҳалла медонанд, ки дар чӣ авҳолай. Чӣ хел ки дар пеш шумо гуфтед, модарҷон, чанд қабл шавҳари шумо аз дунё гузаштагӣ? 5 август, 5 моҳ шуд. 5 август. Хоҳарча, ба рӯзҳои наздик тӯй буд, ягон кас гап зада будем ё? Гап задагӣ будем, оли вай накардем. Яъне мақсади шумо ҳамин буда, тӯйша барпо кардан? Гуфтем, оли оташ наомурдагия. Пеш аз бемориш хеле саломатиш соз буд, гапзаниш 100%, ягон дарди камбудӣ надошт? Не, ягон камбудӣ надошт, соз буд. Хай, бо давом метаҳем дуохониро, шояд ки ба ҳами ягон результат шавад. Чӣ гуфтанд ягон духтуро, ягон кас қати шумо тамос биромаданд барои ягон ҷо роҳӣ кардан, ягон результат? Ҳиндустон. Ҳамин сарша гуфтанд, психический травма, травма гирифтагӣ. Хеле гуфтанд. Сосудои сар маҳкам шуда. Чиёш? Сосудои сар. Ира чӣ кор, Ҳиндустон бурдан дар? Ҳиндустон бурда, оператсия кардан. Гарантия додан? Хай, мекунем гуфтан, гарантия. Яъне мақсад уж аз ҷониби Аллоҳ чиз мешава, намешава. Шумо дар чӣ фикр омадем? Духтуро гуфтагира 6 моҳра интизор мешавед ё мақсади шумо ба Ҳиндустон рафтанай? Не, бурдан дар кора, бурда оператсия кардан дар кора, пока тоқ нашуда. Ҳиндустон барои шумо дар Ҳиндустон чӣ қадар маблағ гуфтанд? Хай, қариби 30 000 доллар. 30 000 доллар. Ҳозир шумо то ҷое ки мо медонем, 24 000 сомон ҷамъ кардагем. Ба шумо чӣ хел мекунед? Ҳеҷ хел, чӣ хел мекунем? Мақсад ягон чизе ҳасте, ки бо дар савдо монем, ягон чиза бифурӯшем, ки ҳадди ақал ҳозир бениҳоят вазъияти мардумам безеба барои дастгирӣ кардан. Худтон дидем, ки дар як мушкилӣ будем. Алҳамдулилло, мо шукр мекунем, ки дар ин ҳолат шуморо танҳо намонданд. Ин қадар маблағ, медонӣ, барои як одами надоштагӣ миллиону миллиардай. Ҳамин дастат ки нараса, ба ҳама кор қодирӣ. Имрӯз ки шумо дар рӯзи пасӣ будем, алҳамдулилло, бародаро то чени зурат дастгирӣ карданд. Лек масъалаи Ҳиндустон бурдана, ҳозир вазъияти мардума ҳамамон медонем, ки дар чӣ азобанд, курс дар чӣ ҳолатай. Мақсад ягон чизе ҳасте, ки бод як умед шава, аз як тараф намешава, аз ҳама тараф самт ҳаракат. Кардан мефурӯшем, хонаро мефурӯшем, мекунем. Яъне мақсад шумо аниқ дақиқ бояд барем Ҳиндустон? Агар як бор дига мегузаронем, созтар бошад. Аз духтурои худмон? Духтурои худ. Чанд моҳ пас ё чанд рӯз пас гуфтанд, бо метавонед такроран биёред? Нагуфтанд чанд рӯз пас биёред. Ва ҳечи гуфтагӣ нест. Ҳамин гапзаниш дар ҳамин хона шид ё аз больница ҳамин хел шид? Гапзаниш ҳамин хонада. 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 Хондемша ба камкам. Хондемша, баъд. Гав мезанад. Аслан дар ҳамон комментария бисёр шахсиятҳо нависта буданд, ки хондан дар кор, қасидаш бихонем, дигари дигараш. Хай, шояд ки ҳам исломиша кардан дар кор, ҳам духтариша, шояд ки ба ҳамин восита результати хуб мета. Кошки ҳамихез нақша бахезам бе оператсия. Яъне ҳозир мо як муддат ягон чиз гуфта наметавонем барои мардум, яъне барои бурдан, барои истодан. Аллакай каме ҳам боша, мо результат дидесем аз хондан аз ами як муддат. Дӯстони азиз, ҳозир мо зубора маҳкам мегӯем, барое ки ҳозираша мо наметавонем гуфта, ки ҳамин қадар. Агар ки бинем, як ҳафта, 2 ҳафта ки ҳамин чиз нашид, такроран видеообращение мекунем ҳамроҳи бародараш, ҳамроҳи модараш. Кадом духтуро ба кала гирифтагиам барои Ҳиндустон бурдан, мо навори навбатӣ мекунем, зубор мекунем барои роҳӣ кардани хоҳари азиз ба Ҳиндустон. Мисол, дар оҷо мо мегӯем, хонаву дар фурӯшӣ дорем, иш дорем, ҳар чизе ки дар зиндагӣ аст, барои фарзанди падар. Гуфтанд, ки биёрем, хун қоқ нашида биёрем. Хун қоқ нашида не, ки ӯ оварданшона мегӯяд, не ки фикри маблағша ихтиёр мекунем. Хай, ягон хунахар боша, мефурӯшем, мегирем, мебарем. Мегирем, мебарем. Ҳозир гуфти модар, як паток интизор мешем, ки чӣ мешавад результат. Ҳаваё гуфтанд, хучо ки остостаи худаш гав мезана, гав дар мебиёяд, гав мезана. Профессорои ҳиндӣ гуфтанд, ки гав мезана, мебиёяд, гуфт, ба ҳуш мебиёяд, гав мезана, не ки кор намекунад дасту пош. Яъне гапзаниш созае, аллакай дасту по дигар кор намекунад. Вай маҳкам аст, судои сар. Барои хунғав шудага, маҳкам шудага, ними сар кор намекунад. Сар ки кор накард, дасту по кор намекунад. Инсулт. Инсулт, бале. Хай, барои ҳамин, дӯстони азиз, мо ҳамроҳи хоҳари азиз намегем хайрихиш ҳамроҳи шумо, дӯстони азиз, фақат имрӯзашда ҳазор раҳмат мегем. Ҳозир модарам миннатдорӣ баён мекунад, ки то ин рӯза дастгирӣ кардем, ин қадар маблаға ҷамъ кардем. Ҳам хеласе, бародари азиз, модарҷон, ям миннатдорихтон шахсан ба он нафарое, ки ҳар лаҳза аз аҳволи шумо бохабар мешаванд. Зангҳои телефонӣ буд, аз аҳволи духтартон бохабар мешиданд? Ягон нафар шаку шубҳа накарда буд, ки чиз сохта ё ягон чиз дигар? Видеовызов ҳам, тариқи видеовызов ҳам занг задан, аз аҳволи шумо хабар шуданд? Яъне дидем, ки мо чӣ қадар бародаро ва апои дилсӯз дорем, ки ба ҳоли ҳар як кадоми мо баробармон ашк мерезанд, дар зиқимон, дар хурсандимон баробармон хурсанд ҳастанд. Модарҷон, як дуои модарона, як миннатдорӣ ба ҳамон шахсоне, ки дастгирӣ карданд. Хай, худо мегӯм, ки ҳамон кадоме ки ёрдам карда, мани камбағала, мани гуфтигапу бесарбуна, худо баракатшай ҳама зиёд куна, худо дасти кама набина. Амиқа мегӯм, дига чӣ гӯм? Ҳазор раҳмат, модарҷон, ин қадар шумо ҳиммат кардем, иншааллоҳ беҳтар не. Барои ҳамин, дӯстони азиз, дар охир ҳар касе ки дар эфирен, хос аз барои Аллоҳ ҳозирашда, мо ягон чиз дигар талаб надорем, фақат дар ҳаққи хоҳари азиз дуо кунед. Шояд ки дуои шумо, дуои ғариб тез мустаҷоб мешавад, шояд ки дуои шумо сабаб мешавад, хоҳари азиз ман назд мешавад. Агар ки дар инҷа гуфтанем, ки ҳазор раҳмат ба ёрдами кардагишон. Ҳазор раҳмат. Дасти кама набинам, хорию зория набинам, саршо дарда набинам. Ҳазор раҳмат. Ана, дӯстони азиз, фақат дар комментария дар ҳаққиш дуо мекунем. Иншаллоҳ, ки бо як ҳафта, ним ҳафта мебинем, баъдан бо навори навбатиро пешниҳоди шумо мекунем, ки авҳоли хоҳарча чӣ хел шид. Иншаллоҳ, агар мебинем, ки результат боша, дальше дар ҳамҷа давом додан мегиранд. Агар бинем, ки результат набоша, дигар вариант надорем, маҷбурем, ки сар кунем сафар ба Ҳиндустон. Ҳамин хел аст, бародари азиз. Барои ҳамин, дӯстони азиз, Аллоҳ нигаҳбонтон. Боз хайрхуш намекунем, навори навбатиро интизор шед.